Ассалому алейкум азизинде, саломат ва хунобуд сабабам бошед. Пас аз ин наворҳои ман наворҳои кӯтоҳ бисёр мекунам, барои он ки ба ду сабаб. Як сабабаш ки вақтам нест, ман талаби илм карда истодам. Як сабабаш. Дуюмаш ин ки наворҳои дарози ман аз 5-6 дақиқа ки шуд, тамошобиноаш кам ҳастанд, тамошо намекунанд. Барои ман хуш намеояд ки вақте ки ман навор кунаму тамошобинои ман кам бошад. Ин сабабам ҳаст. Сабаби якум ки вақтам нест. дуюмаш ки тамошобинони ман кам аст, қадрдонӣ карда намешавад аз тарафи шумо. дар кадом видеоҳое ки гапи дунё бошад тамошобинаш зиёд аст, дар куҷое ки гапи қуръону ҳадис пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бошаду панду насиҳат бошад, тамошобинаш кам аст, лайк тамоман нест, комментарӣ тамоман нест дар он видеоҳо ва таҷлисам нест. барои ҳамин ман ба ин фикр омадам ки вақтамро бисёр дар талаби илм сарф кунаму ва видеоҳои кӯтоҳ гузорам. ана мегуна фикр кардам. лекин боз барои забонҳои арабӣ мегӯям ки 5 видеое карда мондам, 5 та навор. дар ҳар навораш ман мебинам то 10,000 тамошобин нашавад, 5,000 лайк нашавад, ман дигар видео аз забони арабӣ намекунам ба наздикӣ. шояд пас кунам баъде ки кае ки вақтам шуд, 3 моҳ пас аст, 4 моҳ пас. лекин агар тамошобин шавад ба хости дили ман, ҳамин қадар расад ба ин тамошобин. таҷлиси шумо кардан вобастагӣ дорад. таҷлиси лайк монед мешавад ки дар давоми мисол 2 ҳафта, 3 ҳафта ё то 1 моҳ бо ман ба шумо навор карда монам аз забони арабӣ. ғайри ин не. ғайри ин шояд ки дигар навор накунам, шояд ки пасон кунам. кае ки бад яке хостам мекунам. барои ки шумо маро қадрдонӣ карда дида истодам. кару кор нестам. лайк нест, таҷлиса нест, тамошобин он тарафи сар. Недорам шумо.